Салом алейкум, бародаро. Се чор та айфоно гизалак гизалак гирифтагим. 1300 сомон айфон 13 Про, ина 1300 сомон. Инаиш айфон 12 Про, ишам 1300 сомон, 1300 сомон. Бародаро, сортои зур шай, сортои зур шай. Шумо телефон биёрем, болои сумта налиш мекунем этон. Бачаҳо, любой модел телефон ҳаст аҷа. Вилояти Хатлон доставка бесплатная. Душанбе Сити карта дорем, вилояти Хатлон любой ҷо доставка бепула. Бачаҳо, чӣ модел мегирен, фақат лайкҳоро бизанед, ки видеомо паҳн шава. Чӣ модел дар кора, номерои мо 907 89 18 18. Не, iPhone 12 Pro нархиш 1300 сомона. Не, iPhone 13 Pro, ишам нархиш 1300 сомона. Неш бу дорем, оригинали зур шая, мақсад и 8000 сомона. Неш дорем S20, 4000 сомона. Неш дорем S21 Plus, 7000 сомона. Ина, бачаҳо, любой модел телефон ҳастай. Чӣ модел мегирен, шумо телефон биёрем, болои сумте налиш мекунем метон. Неш Oppo X Pro 256 г, оперативка 8. Oppo гуфта будам дар компютер, не, Oppo 256 г, оперативка 8, 2800 сомона. Шумо телефон биёрем, болои сумте налиш мекунем метон. Неш Redmi Note 11 Pro 2550 сомона, Note 11 Pro. Ина, шумо телефоно истифода бурдаштагӣ биёрем, болои сумте хеле ҳам мешава. Вилояти Хатлон доставка бесплатная. Ина, бачако, лайкҳоро бизанед, ки видеои нав нав кесам, шумо дамия. Любой модел телефон ҳаст. Не, аз 33 пачка салафанпеча 2900 сомон аз 33. Бо А03 ша дорем, ина А03 1000 сомон, А03. Не, бо A30 Samsung Galaxy A30 нархиш 1000 сомон. Бо ина Note 11 дорем, инаиш Note 11 ҳай. Note 11 нархиш 1800 сомон, 128 г Note 11. Ина, бачаҳо, любой модел телефон ҳаст, дига модели зур зур ҳам ҳаст. Бачако, лайкҳоро бизанем, дига модели зур зур ҳам дорем дигари дукон монда. Ина, бачаҳо, шаҳри Бухта, телефонбозори кӯчаи Бур. Унам ҷа нигоҳ кунед, сурати ма ҳаст, сурати ма дорем, любой модел телефон ҳаст, сурати ма ҳаст, дорем, кулачара нигоҳ кунед. Бачако, дар паноҳи Худо бошед, лайкҳоро бизанед.